Ассалому алейкум дӯстон, хуш омадед ба шабакаи мо. Дар ин навор оиди тозатарин ва муҳимтарин хабарҳо аз ҷаҳони ММА гап мезанем. Лайкро зер кунед, мо бошем оғоз мекунем. ҷангвари дурахшони вазни миёнаи UFC Шарабуддин Магомедов гуфт ки рӯзҳои сироҳатӣ меомадагӣ мо шумо шарабулети пешинаро мебинем. ҳама фикр карданд ки ман шикаст хӯрдум ва бо ҳамин тамом, лекин ин гуна нест. Ман ҳис карда истодам ки шарабулети пештара баргашт ва рӯзи 26 июл ҳама ин чизро дар октагон мебинанд. Ман омодаем ки ҷанги ҳақиқӣ ташкил кунам, корҳое ки ман карда метавонам. Ман якчанд мушкилиҳо доштам ки қариб ҳамаи онҳоро бартарӣ кардам ва ҳозир худро хуб ҳис карда истодам. Фарқият ба монанди замин ва осмон аст, гуфтааст Магомедов. Хотиррасон мекунем ки шарабуле ҷангвари бебох буд, лекин дар охирон муҳорибаи худ зидди Майкл Пейж шикаст хӯрд ва акнун ӯ ба октагон рӯзи 26 июл бармегардад ва зидди Марк Андре Баррио муҳориба мегузаронад ки муҳорибаи онҳо сеюм муҳорибаи асосии турнири Абу-Даби хоҳад шуд. Бе пул ҳиҷомат дар шаҳри Москва ширкати шифофармо ба шумо пешниҳод мекунанд ҳамчунин дороҳои гиёҳӣ барои қадро баланд кардан, барои мӯи сар ва риш баровардан, барои фарбе ё хароб шудан, барои меъда, гурда, писариазм ва витилигоро низ пешниҳод менамоянд. Боварӣ надоред, худи ҳозир ба номерҳои дар рӯи экран буда занг занед. Шифофармо дар хизмати шумо. Чанд соат пеш байни Арманд Сарукян ва Илия Топурия боз муноқиша шуд ва ҳамаи кор аз суханони Илия Топурия оғоз шуд. Вақте ки ту барои ин кор меҳнату заҳмати зиёд мекашӣ ва зидди ту шахсеро мемонанд ки шояд аз муҳориба даст мекашад, пас ин барои мо кори хуб нест. Ой, пушти ман дард карда истодааст. Бародар, ба ман фарқ надорад куҷои ту дард мекунад. Баҳонаҳои ту ба ягон кас дар кор нест. Ба Арман як муҳорибаи дигар пеш аз муҳорибаи унвонӣ медиҳанд, чунки дигар гуна мумкин нест. Агар ман чемпион бошам, ман ягон вақт ба ӯ шанси барои камарбанд ҷангидан намедиҳам. Ман ба UFC мегӯм ки агар ин ягона вариант бошад, пас камарбанди маро гиред. Ман бо ӯ намеҷангум, гуфтааст Топурия. Ва дӯстон, баъди ин суханони Топурия, Арман дар Твиттер ба ӯ ҷавоб дода чунин суханҳо навишт: Тасаввур кун, худро чемпион меномӣ, лекин аллакай роҳ барои гурехтан кофта истодаӣ. Худат метавонӣ ки камарбандро озод кунӣ ё ин ки ман ин камарбандро мегирам. Дар ҳама ҳолат ин камарбанд аз они ман аст, навиштааст Сарукян. Ва дӯстон, чӣ гуна ки мебинем Топурия бо Арман ҷангидан намехоҳад, чунки боварӣ надорад ки Арман ба муҳориба мебарояд ё не ва ӯ ҳатто омода аст ки камарбандро озод кунад аз оне ки зидди Арман ҷангад. Шумо дар ин кори рухдода чӣ фикр доред дӯстон? Метавонед фикрҳои худро нависед. Мо бошем мегузарем ба дигар хабар. Чемпиони вазни ним вазни ACA Адлан Ибраҳимов ки ҳам зидди Фаридун Одилов ва ҳам зидди Леонардо Силва ҷангидааст, ба Фаридун маслиҳат дод ки чӣ гуна дар ин муҳориба пирӯз шуда метавонад. Агар Фаридун пирӯз шудан хоҳад, пас бояд ки бисёртар гӯштин гирад, на ин ки дар стойка ҷангад. Леонардо Силва зарбаҳои вазнин дорад ва ӯ худаш зарбаҳоро хуб бардошта метавонад ва то охир меистад. Бояд дар маркази октагон бо ӯ гӯштин гирад. Дар назди сетка Леонардо хуб кор мекунад ва ба по хеста метавонад. Ман бо ҳардуяш аллакай ҷангидагиам, бигзор ки беҳтарини онҳо ғолиб шавад, гуфтааст Адлан. Хотиррасон мекунем ки муҳориба байни Фаридун Одилов ва Леонардо Силва рӯзи 15 август дар турнири ACA 190 баргузор мегардад ва дуюм муҳорибаи асосии турнир хоҳад шуд. Топови ҷангвари вазни сабук UFC Ҷейсон Гейҷи боз эълон кард ки карьераи худро ба анҷом мерасонад агар ки ӯро истифода бурдан хоҳанд. Ман аниқ бо Педи Пимбле ҷангидан намехоҳам. Агар ки роҳбарони UFC ин муҳорибаро ташкил кардан хоҳанд, ин маънои онро дорад ки ман дигар ба онҳо дар кор нестам. Медонам ки ин чиз факти хурд аст, лекин ман сеюм рақами рейтингам ва дар 4 муҳорибаи охирони худ 3 ғалаба дорам. Ташкилот бошад муҳорибаи унвонӣ байни ҷангвари нав Илия Топурия ва Чарлз Оливера ташкил карданд ки рекорди Оливера дар 4 ҷанги охираш 2 ғалаба ва 2 бох буд. Агар ташкилот фикр кунад ки маро истифода бурда метавонанд то он вақте ки ман шикаст нахӯрам, пас ман дар ҳақиқат бояд дар фикри он бошам ки ман дар инҷо чӣ кор мекунам, гуфтааст Гейҷи. дӯстон, чӣ гуна ки мебинем Гейҷи ҷанг зидди Топурия мехоҳад. Топурия гуфт ки рақиби ӯ Гейҷи шуда метавонад ва боз Илия зидди Арман ҷангидан намехоҳад. Аз инҷо гуфта мешавад ки шанси калон аст ки UFC муҳорибаи Топурия зидди Гейҷиро ташкил карда метавонанд. худи шумо чӣ фикр доред? Онҳо ин ҷангро ташкил мекунанд ё не? Метавонед фикрҳои худро нависед. Дар YouTube канали мо обуна шавед. То боздид, хонободу сарбаланд бошед.